Салом духтарома, ки сохш омадем ба канали мо. Умедворам ки сеҳату саломат ҳастем. Духтаро, ман имрӯз мехоҳам румтур кунам хонамона. Ҳаминаи доми мо 3 этажае плюс парковка 6 этаж бо граунд флор. Агар ваюшам ҷамъ кунем, домон 37 этажа мешава. Айду блоки боратай инои падестшаи духтаро. Лифт буромадем, дасти чап, дасти рост хона дора бо ҳарфи Г барин, бо у тарафиштам хонаҳо ҳастанд. И хонаи ҳамсояй, иш боша хонаи мо. Айдар медроем аввал коридорай, коридорчаи майда, баъд кухняяй. Иҷода кухни гарнитур худаш буд, мойкаш буд, тамом. Дига ҳама чиша худмон харидагем, плиташа, стиральная машина и холодильникша худмон харидагем. Ремонт хона худаш ремонти худаш кате, кафелош ҳамаш ай худшонай. Мада тамоман и кухни гарнитураш маъқул нестай, лекин иваз накардем, ҳамхе истод. Мо иҷа ягон ҷоша ремонт кардагӣ нестем, фақат мебел овардагем, тамом. Иҷа якум туалетай, туалет барои меҳмонхона. Унитаз дораю, раковина. Баъд иҷа залай. Залашам хел калонай, тирезаҳои панорамӣ дора. Площади и хонамон 200 метри квадратияй, лекин сехонагай. Хонае ки дар Тоҷикистон доштем 100 чанд квадратни метр буд, 5 хонага буд. уҷа хонаош майдак дан, аиҷа хонаошон калонай. Ҳар як хона бо балкон дора духтаро. Не балкони залай. иҷода сушилка мондагим, либосои афтоб мекунам. Ай тиреза ҳам хали видай. Бассейн дора домумон, бо чӣ дора, спортзал дора. Баҳри калонай, тарафишда виллоҳоянд. иҷода боша хӯрок мехӯрем, стол мондагӣ. устунаш бошам хел креслоу дивано. Мебелоша, қолину, пардо ҳама чиша худмон кардагем. иҷа коридори дарозай, хонаи дуюмаи. иҷаам як ваннау туалет дора, раковина дора бо. комнатаи духтароя иҷа. Бо худчон термикс часпондагиан, термиксошам ай худчонай. Аммо включатель дора, гирён мекунӣ, об гарм мешава. Пули кондитсионера мо намеспорем, мо фақат барои свету омон меспорем. Кондитсионер ай ҳами дом худшай. И балкони дуюмай. Айҷаам ҳам хали видай, видуш хушрӯай. Коридорча дора иҷаам. ҳар як хона худашда коридорча дора. И коридори главнияй бо як коридори дига дора иҷадаю, як ваннаи дигаай. худмуду новостройко коробка метиян. иҷода ҳамихе кафел карда, ҳама ваннау унитазу ҳама чиша часпонда медодиян. кухни гарнитурам. И комната нигоҳ кунем, калонай. иҷаам балкон дора. бассейни вай блокай, бассейни моям ҳаст ай тараф.
блоки ҳамсояй, иш боша блоки хидмонай. Полош ҳамаш кафел кардагиянд духтаро. мо аввал гуфтем гилем нагирем ки баъд уже вақте ки ҳаво хунуктар шидан гирифт, кафелҳо хунук шидан, ҳамуда майдача партофтем. инҷаем як коридори дигаяй. И боша коридори главняй дароз.